дар ноҳияи бобоҷон ғафуров давоми 6 моҳи соли ҷорӣ 30 корхонаи саноатӣ фаъолият накард. Аз ин шумора 15 корхонаи саноатӣ танҳо соли ҷорӣ аз фаъолият боз монда, қисми аз онҳо аллакай 4-5 сол мешавад ки умуман фаъолият намекунанд. дар ин бора раиси ноҳия Зафарбек Давлатзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард ки ҳоло ин корхонаҳои саноатӣ бинобар фаъолият накарданаш аз феҳристи давлатӣ низ бароварда шудааст. барои аз нав ба кор оғоз кардани онҳо бошад чораҷӯе карда мешавад. ҳоло тасмим аст ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 100 корхонаи нави саноатӣ пурра ба истифода дода шавад. Бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 100 корхона. ҳар сол мо бояд 20 корхона то 35-солагӣ ба истифода дидем. ин 15 корхонаи мавсиме ки имрӯз кор накард, аллакай фаъолияти худро аллакай баъзи корхонаҳо оғоз карданд. дирӯз дар маҷлиси ҷамъбастии 6 моҳаи ноҳия ҳамин масъалаҳо баррасӣ шуд. мо супориши хатӣ додем ки ин масъалаҳо корбарӣ карда шавад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз фаъолияти 6 моҳаи худ ба намояндагони васоити ахбори омма ҳисобот дод. иттилоъ дода шуд ки дар ин давра дар ҳудуди ноҳия ҷинояткории сокинон низ як ҳолат зиёд шудааст. таъкид гардид ки дар самти пешгирии ҷиноят корбарии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар шахсони масъул ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст. давоми 6 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди ноҳия инчунин 6 ҳолати қонуншикании сокинон ҳангоми гузарондани тӯю маъракаҳо низ ба қайд гирифта шуд ки нисбати ҳамаи онҳо чораҷӯӣ карда шуда маводҳои зарурӣ тартиб дода шудааст. як адад ҷиноят зиёд шудагӣ нисбати даври соли 2021 шӯъбаи танзим ва 6 ададе ки шумо имрӯз мавод кардед кадом масъала буд мои маълумот шумо биёед. Муҳтарам раис, муҳтарам ҳозирин, дар соли 2022 6 моҳ 6 адад қонуншиконӣ ошкор карда шуд ки асосан қонуншикониҳо зодрӯз ва гузарондани хатмасуд мебошад. масъалаи дигаре ки дар нишасти хабарии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мавриди баррасӣ қарор гирифт, ин баҳс ва муноқишаҳои марзӣ буд. раиси ноҳия Зафарбек Давлатзода гуфт ки ҳоло дар марз комиссияи доиму амалкунандии байнидавлатӣ корбарӣ мекунад. дар асоси шартномаи байни ду давлат яъне Тоҷикистону Қирғизистон баҳси заминҳои назди сарҳадӣ идома дошта то пайдо шудани роҳи масъала корҳои сохтмонӣ дар сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон манъ аст. бино ба иттилои раиси ноҳия ҳоло гуфтушунидҳо байни тоҷику қирғиз то ҷое ба эътидол омадааст. мо бо раиси ноҳияи айнаки ҷумҳурии Қирғизистон ҳар рӯз дар тамос ҳастем. ягон проблемае ки аз тарафи шаҳрвандони Қирғизистон ё Тоҷикистон ягон рӯй медиҳад, мо телефон мекунам дар тамос, ҳама масъалаи дар доираи ваколати худ мо ҳал мекунем. хеле гуфтед мо чанд воқеаҳои барпо кардем дар ҷамоати деҳоти Хистевард, ҷамоати деҳоти Обшикалача. бо ният дорем ки рӯзҳои наздик боз як пирои кору шаҳрвандои мо якҷуре бо шаҳрвандони ваҳбо пирошон қатъи воқ ронда инҷур якҷуре ошик карда бо хӯрем якҷуре бо суҳбат кунем. агар вай мисол ҷангое ки шуд якбора назм мешавад марҳила ба марҳила. аллакай аз тарафи ваҳбоям нисбати шаҳрвандои мо нисбати Тоҷикистон ниятҳои назорам. моям ҳамин ҳамсоя аз тарафи худо додагӣ. ҳамин ҳамсоя қирғиз мо ҳам бояд қатъи якҷоя зиндагӣ кунем, ҳамсоягӣ ҷошо бибарем. дуруст не? нишасти хабарии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 1 соат давом кард. рӯзноманигорон ва намояндагони васоити ахбори омма ба беш аз 20 саволи худ аз раиси ноҳия ҷавоби мушаххас гирифтанд. норасогии оби нӯшокӣ ва полизӣ, баҳсу муноқишаҳои марзӣ, тақсим намудани қитъаи заминӣ назди ҳавлигӣ, қонуншикании сокинон ҳангоми баргузории тӯю маъракаҳо ва мавриди истифода қарор додани корхонаҳои нави саноатӣ аз мавзӯъҳои муҳими нишасти матбуотии раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буд ки дар гузоришҳои минбаъда муфассал матраҳ хоҳем кард. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.